салом духтаракои аҳли гурӯҳ, салом подписчикои азизи ман. Духтаракои хушрӯ бо дар магазини Акай Ҷурабек, дар магазини фурӯши мошинаҳо борои нав новинка омадагия духтаро. Мана нигоҳ кунед бор омад. Ҳами фирмаи Байо мошинои беҳтарин дора. Рости гап гуфти урсон не пожалеете, мошинои фасон. Мана столош ҳозир аяла духтаракон нишон дода рафтан мегирам бо нарх навоша. ҳозир гап мезанем Акай Ҷурабек, якта ба якта шумо да гап мезанам. мана духтаро бисёр ҷануме мепурсед мошинои ва мепурсед ки чӣ хели мошина хуба. Духтаро не мошина ҷануме новинка омада духтаро. гулои хушрӯ мезанам. не чизош ғавса, ёш ғавса, қайчи дорад, иштак зармак дорад. Беҳад модели зурад. 29-25S интернет дазане ҳама информатиша мефаҳмед. чанд сума Акай ки Ҷурабек 2400 мегем то 2100 метонем ёбад. духтаро на марҳамат 2400 мошинаи беҳтарин. бовар кунед мошинаи бақувват. мана ин мошиное ки бо фирмаи Байо, немецкая фирма. Вот немецкая фирма, бинед чӣ хел хушрӯ, сертификат, чӣ хел ки гуфтем ҳамаш ҳаст. мана духтаро бо визиткашонам метиҳанд тона усто дар кор шава, устогишам мекунанд. гарантия дора духтаро. ҳамаи мошинош беҳтарин. нашод мошинои БУ боша духтаро, бо худшона занг мезанен, мепурсен. барое ки шумо бисёр вақт дар ман менависонед ки апаи мошинара чӣ хел рост кунем ё ки иш мешавад ё намешавад. духтаро номероша ман поёни ҳамин видео да менависонам ку ба худшон да занг занена маълумотша ами Акай Ҷурабек гирен. барои аҳли гурӯҳ мана навирлокои навам овардам. ина як бор дузем биненда душа ҳам овозиш нағзай, ҳам инаи маткалио резинкора ранги заводской медузай. ира бинед чӣ хел хушрӯ медузай. аҷоибот такшам бинед чӣ хел хушрӯ духтагиай болошам. беҳад духтуш хушрӯа. баъд моторушам мотори нағзай мода. ай се ҷо лабкаш мехеза. ира ина айҷа мехеза, ай поча айҷа лабкаш мехеза, бо ай иҷа лабкаш мехеза. бо вақте яъне хел духтесе мисол гирем ҳам қайчӣ мекуна, ҳам лабкаш мехеза. бо сари дарза ҳам закрепка мекуна. ман аз сари дарза бо ахири дарза закрепка мекунам. беҳад модел. баъд ай иҷа закрепка дора, ай иҷа закрепка дора, ина ай чиликам закрепка дора, бо ай поча дора ина закрепка. духтаро дидена чӣ хел мошина ҳамаи кора айтани шумо мекуна. бо ҷои зарядники телефон дора, иҷа заряд мемони телефонта. ин модели навам. нарх чанд сума Акай? 500 то 500 дудесе меша. духтаро мошина беҳтарин мегирем, пушаймон намешавем. информатияш ҳаст. ана иш бошад 7000 сомон бо арзон мешавад. инаи ҳама кора кнопка қатӣ мекунӣ. хеле дарза майдау калон мекардаги надора. ҳама кора кнопка мекуна. ай се ҷо лабкаш мехеза, ай се ҷо мешина, ай се ҷо закрепка мекуна. бо дарза ҳалқа ҳалқа мезана. чанд сума нархш Акай? ин 7000 мегем то 6300 6400 ам хеле дар сафра калисем. мана ин мошиное ки ҳозир духтаро мепурсам бисёр. кӯждузия апайнизҷон ина бинед чӣ хел материалои ғавса мезанад. ин барои дивану кӯждузияи 6000 сомон хабо арзон мешавад. ин модел ана духтаро ки ҳаваси чихолои дивандузӣ дошта бошед, марҳамат ҳамин тараф биёен. инаи мошиное ки Байо мегӯм беҳтарин машинаанд духтаро. ҷанумеё мана хеле намуди ҷанумеёш чанд намудаш ҳаста духтаро. мана ишам ҷанумеай бо чери дора. ина в основном ҷануме и чери дора. мошинаи беҳтарин. даже авирлоки чери бинед чӣ хел беҳтарин хушрӯа. чанд шогирди ман гирифтак, чанд касе ҷа рӯи кадем духтаро гирифт. бо мебиён хай савдо мекунен. мошино БУ неста, мошино нав, пачка упаковка, даже столошон хушрӯянам хел. мана бо як борига нигоҳ кунен ҳамин фирма қатӣ ё
договор доран, ҳамин фирма қатъи робита доран, инам хел шумо метавонед ки бо дили пур мошинаро бихаред. Чӣ гап меша намеша, мисол Акай Ҷурабек бо худаш дар тамос бо ҷавоб метиҳад, рост када туғри када мемона шуна. Агар мошина вайрон шава, худо ки ҳеҷ нашава. Мошинаро хушрӯ нигоҳ кунед, духтаро ягон чиш намешава. Ана духтарои хушрӯ аверлокои ранге ки мадорум ина 800 сомон мега нақша. Духтаро бо биёй маслиҳат кунед, Акай Ҷурабек инсони беҳтарин бо арзон мекунад тона духтаро. Упаковкаш қатъия бо доставкаам дора духтаро. Ликатаниё Арзонша меояд. арзонаин ана 550 сомониё арзони майдака. Ана иш бо калонтараин инаи 900 сомон оригинала. Ана иш 850 сомон бо арзон мешавад. Ана иш 1100 сомон бо арзон мешавад. Ана иш бо вообще зурай. Ай ҳама модели наз бо анаия. Духтари хушрӯ агар Пачкайна упаковка дорем, пачка упаковка. агар ҳаваси духтан дошта бошен духтаро, на самом деле шумо духтан мехоҳед. Манам хел метавонед ки ҳама чиза хел дар гирди шароит муҳайё карда марҳамат бен духтаро чизои хушрӯа. Барое ки нама ай пештара чизо дорум, вақта ҳамун шароит ҳамун хел буд. Вақт бона шароита бинед чӣ хел замона дига шароито дига. Духтаро мошинои беҳтаринай. Инами Байо последний выпуски ҳозира мошино Байо. Духтаро мошино хушрӯа. Компьютерни манам, сенсорни. Ё ҳама ҷанумиҳои 1353 ана ё чериян ё модело нав омадагиай хай и чизош ғавса но чизош оҳана иҷа қайчи дора иштаки зағна Качесашон хубай духтаро. нағзай 1400 ё не авило ки черияй 2100 сомон ана моделои нави чери омадагиай 36 намуд медуза ям беҳад модели нағзай модели хушрӯай 1600 1400 анаи пик 25 ҷанумаи модели навай 2400 2100 анаи 17 беҳад модели Ане фадқ хушрӯ бадай. ҳам овоз пасай ҳам духтш назай ҳама ҷиҳата бо фарқ мекуна ана 2100 мегум 1900 1850 метиҳем Мана духтаро диден чӣ хел нархҳои доступния духтаро. ям 2200 1900 мешавад Ина марҳамат биёен духтаро. Ҳама чӣ любой хеламуд чизе ки дар кор тоша ҳамҷа меёвен. Ай любой хеламуди распашивалка, аверлокои 5-штага, 4-штага ина. распашивалкаи ина иш авилоки 5-тагаи бо 4-тага ина пачка упаковка дорем ина мирӯз 2 сета доставка ям 4-тагаи Духтаро доставка дора, доставка духтаро. дам нишон деса ами авилокора Инами фирмаи байо Байо. На. бораи брендан оригиналам ё ина учкоша Духтаро утюкош, даже упаковкаш Байо, ҳамаша диден ҳамия фирмаи. Фирмаи беҳтарин. Баъд руғанои тоза духтаро ҳар хел руғанам дар мошиноатон нарезен, ҳар хел руған дар давирият боварӣ накунен. То найчаву челнок ҳама чӣ ришта сӯзанои аверлок, сӯзанои ҷануме, сӯзанои любой мошина, ай любой намуди аверлок, корчои аверлок, ҳама чиш ҳастай духтаро. имрӯз бо мисол гирем хотири худет бо барои клиентҳои худ арзонтар мекунем нисбат ба дигар харидоро хеле арзон мекунем бо гарантия дорам мисол 3 сол 5 сол ҳамаш гарантия дорад беҳад моделои зурам ҳамаш борои качество Хайр майлиш духтаро нағз монен ҳама видео тохша тамошо кунен. Ман дар шумо дами поёни ҳами видео номерои телефонша бо менависонам. Духтаро бо Акай Ҷурабек ҳам суҳбат шавен.